дар вилояти Соғ давоми 6 моҳи аввали соли 2022 167 нафар табибон ба муассисаҳои тандурустии вилоят ба кор ҷалб шуданд. Аз ин шумора 124 нафарашонро мутахассисони ҷавон ташкил медиҳанд. Аммо дар ин муддат 71 нафар мутахассисон аз кор рафтанд. Аз ин рақам 28 нафар табибон бинобар баромадан ба синни нафақа ҷойи кориро холӣ карданд. Бештари дигари табибон бошад роҳ сӯи муҳоҷирати меҳнатӣ гирифтанд. Баъди хатми аспирантура, ординатураи клиникавӣ, сабабҳои рафтани кор аз бисёртар инҷанда мо ба дигар муассисаҳо гузаштаги 27 нафар, 10 нафар ба сабабҳои нафақа, 52 нафар бо сабабҳои оилавӣ, инҷура аризаҳошон ба қайд шудагӣ. Мо ҳозир норасогии чӣ хел ки гуфтим 484 нафар хатмкунандагои ҳамин донишгоҳҳои тиббӣ аз вилояти Соғ имрӯз мо дар ҳисобот ҳаст. Мо қабул мекунем марҳила ба марҳила баъди таътил, баъди супордани имтиҳонот 484 нафар аз вилоят хатка достанд. Ман боварӣ дорам ки ино ба ҷои кор ҳозир шуда норасогии кадрии моро пурра мегарданд. барои ҷалби мутахассисон ва бартараф намудани норасоии ҷои холии кори ба соҳаи тандурустӣ раёсат дар ҳамҷойгӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғ манзили истиқоматӣ тақдим менамояд. Зеро раиси вилояти Соғ дар нишасти хабарӣ ба кормандони воситаҳои ахбори омма иброз намуд ки ба 1000 нафар мутахассисони соҳаи тандурустӣ ва маориф манзили истиқоматӣ хоҳанд дод. Ин яке аз роҳҳои ҷалб ва ҳавасмандкунии мутахассисон ба кор аст. нишондоди таъминот бо табибон ба 10,000 аҳолӣ ба 19,0 баробар мебошад, ба кормандони миёна 65,4 мебошад. нишондоди нисбатан пасти таъминот бо табибон дар шаҳру ноҳияҳои Деваштӣ, Зафаробод, Айнӣ, Бобоҷон, Ғафуров, Маҳчов ба назар расида, таъминоти аҳолӣ бо кормандони миёна дар ноҳияҳои Кӯҳистони Маҳчов, Спитамин нисбатан камтар мебошад. хушбахтона дар натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ таваллуд дар хона кам шудааст. Дар вилояти Соғ давоми 6 моҳ 65 ҳодисаи таваллуд дар хона ба қайд гирифта шудааст. ҳолати таваллуд дар хона бештар дар ноҳияҳои Деваштич, Айнӣ ва Кӯҳистони Масчоҳ бештар аст ва аз нишондоди вилоят баланд мебошад. Дар ин давра 397 ҳодисаи фавти кӯдак низ ба мушоҳида расидааст. нишондоди фавти кӯдакон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Ашт, Ҷабборасулов аз меъёр зиёд мебошад. бо буриши қайсари 2497 таваллуд 8,9% ба анҷом расонида шудааст ки нисбати соли гузашта 54 адад кам шудааст аз ин ҳам. дар давоми 6 моҳи соли 2022 дар вилоят 5 ҳодисаи фавти модар нисбати 6 ҳодисаи соли 2021 ба қайд гирифта шудааст. 2 ҳолати фавт ин дар ноҳияи Бобоҷон, Ғафуров, 1 ҳолат дар ноҳияи Айнӣ, Ҷабборасулов ва Панҷикент ба қайд гирифта шудааст. ҳамаи ҳолатҳои фавт дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ баррасӣ карда шуданд, чораҳои дахлдор қабул карда шуданд. нишасти матбуотии сардори раёсати тандурустии вилояти Соғ дар якҷойгӣ бо 4 ниҳод дар як вақт гузаронида шуд. Илҳом Пӯлодзода, сардори сарраёсати хадамоти назорат дар соҳаи тиб, ба масъалаи воридшавии доруҳои пастсифат ва пешгирии он ақидаи худро иброз дошт. Дар ин муддат 1146 номгӯи маҳсулоти доруворӣ аз муомилот гирифта шудааст. вазни он 19192 килограммро ташкил медиҳад. ҳадафи он саривақт ошкор ва нобуд кардани доруҳои пастсифат ки ба саломатии инсон зарар мерасонад маҳсуб мебошад. инчунин Илҳом Пӯлодзода рафти фаъолияти дорухонаҳои дохили беморхонаҳоро шарҳ дод. برآوردن مؤسسه‌های خصوصی نوبت نفر فارماسیست مؤسسه خصوصی هم طبی از حدودهای بیمارخانه و کپسول یا پلیکلینیک‌ها در این سال سرریاست از طرف خود کاربری کرده تا حال کرده استودیم در بیمارخانه ویلایت سوغ در 6 ماه در همین 6 ماه 5 داروخانه маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ дар вилоят хабар медиҳад ки давоми 6 моҳи охир 2 ҳолати фавти кӯдакон бо иллати бемории ҳорӣ ба қайд гирифта шуд. ин кӯдакон баъди газидани саги девона ба бемории ҳорӣ гирифтор шуданд. ҳолати ба амал омада дар Панҷакент ва ноҳияи Бобоҷон, Ғафуров ба қайд гирифта шудааст. дар ду ҳолат ҳам баъди захмин шудани наврасон аз саги номаълум волидон ба духтур муроҷиат накарданд. аз ин рӯ бемории ҳорӣ ва фавти кӯдакон ба қайд гирифта шудааст. ба 277 ҳолат зиёд осеббардорӣ аз ҳайвонот ба қайд гирифта шудааст.
лекин ин ҳам бошад дар 10 шаҳру ноҳияҳои вилоят зиёдтар ба қайд гирифта шудааст. Ин ноҳияи Айни, Ашт, ноҳияи Кони Бодом, кӯҳистони Масчоҳ, Панҷакент, шаҳри Хуҷанд, Ҷабор Расулов ва Шаҳристон. Вале бояд ҳаминро қайд кунам, ки аз тамоми осеб бардоштагон агар 1631 аз сагҳо осеб дида бошанд, аз ин миқдор танҳо 20% аз сагҳои номаълум осеб бардоштанд, яъне ки дар 80% аз сагони маълум осеб бардоштанд. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки бо вуҷуди оне ки дар ҳудуди вилоят дар 6 моҳ 2233 сагсар вобаста ба он ки сагҳои дайду бесоҳиб гашту гузор мекунанд нобуд карда шудаанд ва 80% осеб бардоштагон аз сагҳои маълум ки бошад. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки тарзи нигоҳдории ҳайвоноти хонагӣ аз тарафи шаҳрвандон дуруст риоя карда намешавад, ки ба осеббардорӣ роҳ дода мешавад ва аз миқдори умумии осеббардоштагон 58% ба кӯдакони синни 14 сола рост меояд. нишасти матбуотии 4 сохтор ҳамагӣ дар 60 дақиқа ҷамъбаст карда шуд. мавзӯъҳои дигари нишаст ва пурсишу посухи журналистон ва сардорони ниҳодро дар гузоришҳои минбаъда матраҳ хоҳем кард. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти Хабар.